маҷмӯаи варзишӣ ба номи ҳоҷи Азиз Соҳибов воқеъ дар деҳаи мортепаи ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва бо мақсади ҷалби ҷавонон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим моҳи августи соли 2020 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ورزش برای سلامتی است. ورزش سن و سال رو نمیشناسد. با ورزش مشغول شدن کفالت سالمی ما و شما. маъмурияти маҷмӯаи варзишӣ ба номи ҳоҷи Азиз Соҳибов хоҳишмандонро ба машқу тамрин даъват менамояд. маҷмӯаи варзишӣ дар деҳаи Мортепа дар паҳлӯи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 ҷойгир аст. шумо имкон доред дар толори варзишии замонавӣ аз намуди гӯштини ҷудо, муҳорибаҳои омехта ва обу тоби бадан аз устодони касбӣ омӯзиш гирифта, ҳамзамон аз майдончаи футбол низ истифода баред. толори варзишӣ барои машқу тамрин тамоми шароитро дорад. дарозии толори варзишӣ 30 ва паҳноияш 15 метр буда, он бо тамоми таҷҳизоти машқу тамрини бадан муҷаҳҳаз гардонида шудааст. микроавтобуси хизматӣ шуморо аз наздикии хонаатон ба толори варзишӣ ба таври ройгон мерасонад. барои огоҳ шудан бо маълумоти бештар метавонед ба рақами телефони 880 78 0303 ва 906 36 46 36 занг занед. дар ин замина ёдрас мекунем ки дастпараварони толори варзишӣ ба номи ҳоҷи Азиз Соҳибов дар мусобиқаҳои сатҳи шаҳр ва ҷумҳурӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор шуданд. созандагони толори варзишӣ иттилоъ доданд ки барои омода намудани варзишгарони касбӣ талош намуда кӯшиш мекунанд дар муаррифӣ намудани Тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ саҳми худро гузоранд. бо роҳандозии чорабиниҳои солимгардонӣ дар баробари сайқали ҳунару маҳорат, меҳри варзиш ва ватандӯстию меҳанпарастӣ миёни насли наврас бедор мегардад.